Бародаро, каламчои нешзада заказ қабул кардесем, чанд дона ки бошад роитон мекунем. Анами каламчои мо уже тайёр шудагиам. Айно каламча уже прямо клохта бишноне намешава, ҷои гарм да бишноне намешава. Айно уже тайёра. Касе ки да дар корай, пожалуйста, чанд донае ки боша, любой точкаи Тоҷикистон. Айно уже тайёр шудагиам. Ино барои отправка. Иноро отправка карда наметонем, барои ки ино мешикана. Средняна ино шароӣ мекунем, мобайни як ҳафта дам ино да мераса. Касе ки да дар корай, пожалуйста, чанд донае ки боша, роишро мекунем, фақат алоқа буроен, количествоша аниқ кунем. Чанд донае ки боша, проблема нест, любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем. Сортои ами озирашта ами шантон ки эфтера бисёр ами нест алон достем, барои ки аминда бисёр талабот астай, асосан ами шантонда чӣ кунен, хай алоқа буроен, насиб куна, чанд донае ки бошад роӣ мекунем.